Салом алейкум ба ҳама бачаҳо. Як дафта видео проварда натунистам хайркор буро бисёри бача ба фикр мара мефаҳмед. Баъд ози озвучка мекардагиам бисёри бача диям фикр мекунем ки зиқ намегардем. Видеоро то охираш тамошо кунед. Охир да як видео чай дига да байт кардагим ба фикр амада мақбул мешава. Ва пеш ай сар кардан ҳамун колокольчика вертушкаи барбоза бузан. Одамои UFC тамошо мекардаги мана мефаҳмам. Вертушка зада бошед агар сарш мекунем. Касе намефаҳмад бораи чӣ гавратеса нишоншон мед. Ман намедонам ки ба ҷои ту ман ин корро намекардам. Ҳатиёт ман гуфтам тура сағра чӣ ба поён сар кардӣ? Иш оқилай барои ҳамин. Ман барам оби худ гирам. Бушку оби худ чӣ ҷа одама маст мекуна. Ҳатиёт ша. Мебинем ки як маст меша. Биёе дига бозӣ мекунем. Ман барам биком ку. Вали хурсандӣ ай пешай. Бачаҳо биёй ба ҷӯшавак. Чӣ? Ба ҷӯшавак? Ба ҷӯшавак? Чанда дуромадите? Таре фикр мекунӣ? Оҳо. Нигоҳ. И чӣ боша? Ҳаминро бозӣ мекунем? Чӣ? Ҳама сирру асрор фош мешавад. Детектор лжи. Ман розӣ. Ту чӣ гуфтанӣ ҳамира бозӣ кунем? Намедонам ки ранги ки бозӣ зур аст. Не бачаҳо биёй анди сиркунакон мекунем мира ненеки. Чӣ метарсӣ ту? Ман наметарсам, просто ин барои кӯдакҳои бозӣ. Барои кӯдакон неста. Нигоҳ куч неста га. Барои ҳама. Калони майда. Шумо чӣ фикр мекунед ин кор мекуна? Биё моне бача та мо чӣ сирру асрор дорӣ? Ман ин гапа нагуфтам. А бача ранги ки турт кадести. Метарсӣ? Не. Интихоб куд. Ба ҷӯшавак ё ки детектор лжи. Ман ҳозир як ҷо таваҷҷӯҳ мекунам. Ин ҳамира бозӣ мекунем тамом. Не. Моҳо мегем. Гапа кам ки ин ҳамира бозӣ мекунем. Намекунам. Хай бачаҳо, сарш мекунем. Инструксия. Тағорачаро сар дамонен ва аппарат ҳама сирру асрори шуморо ба берун мебарорад. Зурай ку? Хай рафтем. Сар кун. Окей, ман якм. Гектор, дар вақти тамошои Титаник гиря кардӣ? Не охия бача. Оли гу гиря кардам дар Титаник? Сирру асрори як аз фош дестай. Ин аппарат кор намекунад 100% мегумтон. Ин кор 15 сол пеш буд. 10 сол пеш. 5 сол пеш. 4 рӯз пеш. Фарқиш чӣ? Лери. Шаво ҳолям дар ҷогат мемезӣ? Анака механдем. Не. Чӣ? Просто хичак мамайда ки бода тез овуч пур меша барои ҳамин. Баъд бо оби сор менӯшум. Чӣ гуфтани яка ба ин гападан Лари? Просто вай, чӣ меган? Чӣ меган? Хичак майдак, ту мефаҳми худат чӣ гуфтести? Хашид бачаҳо. Хай Лари. Ту метонӣ нофта фучида? Не. Чӣ инқадр дурӯғ гуфтести? Хашид навбати ман. Гектор. Ту ягон секрети аймон ба ҷои дорӣ? Чо кадай? Не. Хай. Ту ягон бор дар умрат намедонам. Одам куштагӣ? Вау, ана ира савол меган. Ҷавоб де. Як вақто кушта будам. Да Call of Duty. Да бозӣ ҳеҷ гап надора. навбати ман. Лари. Ранги дӯст медоштагӣ Ҷигарӣ. Гектор. Ту дар хонаат буди 3 октябри 2017. Лари. Yeah, got him. Copy. Ту случайно дар ҳамин вақт корда набудӣ? Даруни мошинда? Не. Хонада будам. Лари, ту марожни нағз мебинӣ? Гектор. Ту кишти вай одама пистолети сик савурқатӣ? Не. Лари. Ту ай наркобандаӣ? Не. Гектор. Кекса нағз мебинӣ? Гектор, чӣ хеле ҳамаи гапи гуфтагит ба зидди худат шавад дар суд? Чӣ гуфтӣ? 100%. бачаҳо шумо якҷои хеле савол гирифтестен? Лери. Ту фикр мекунӣ ки қатъи одамкаш дар ястолштагӣ? Не.
Лери, ты дам табиги бен. Гектор, ты медуни ки як гурӯҳи оперативӣ як ҳафташ айқафои ҳамин хонаай. Айқафои ты ози бошад берини студиян. Лери, ты медуни ки одамои ма айқафои одамои тиян, дар вақте ки одамои ты айқафои маян. Ты медуни ки ҳози снайпертра чут гирифтагиай. Медонам. Ты ба фикр намедонӣ ки айни замон тра 6 снайпер чут гирифтагиай. Ози мебинем. Бачаҳо, ором шавен. Тра 600 снайпер чут гирифтагиай. Тира нигоҳ ки рӯшаниро. Ранги арчаи солинавӣ рӯшанӣ кардистӣ. Вақте ты ба охир расид. Номи зани ты Гулсумбӣ буд? Гектор, шумо ҷураи ҷониен, бас кинен. Мо ҷура нестем. Ин ҷураи ҷони ман нестай. Ман чӣ ҷураи ҷони ту? Не. Мумкин. Ҳо. Ты чӣ? Ман ҷураи ҷонит ҳастам? Не. Ты нестӣ. Мумкин? Ҳо. Албатта ҳо. Не каси худил нағз намебинам. Майли ба. Манам тра нағз намебинам ба. Даже агар айсин ди я ҷоям бошем. Сағиру адбой. Ха, ҷураи дим ҷонитон кия ки? Дам табиги бен. Видео маъқул шуда боша лайк бимонед, подписаться кунед ва интизори видеои нав шавед. Комментариям банависед. Ва дар охир я видео дига барои бачаҳо любой ҷангда, любой як ба якда талпавойда ҳама вақт туфли пӯшед. бошен саломат мардуми тоҷик.